зеботарин манзара дар ҷаҳон ин дидани кӯдакест, ки пас аз он ки ба ӯ роҳ нишон додед, дар роҳи зиндагӣ бо боварӣ қадам мезанад. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи навбатии масири тарбияро чун ҳамешагӣ манзури шумо мегардонем аз телевизиони баҳористон. Ва бояд бигӯем ки имрӯз ба саволҳои мо ва саволҳои бинандагон посух мегӯянд Фарзонаи Сайфиддин, устоди кафедраи психологияи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, равоншинос. Хуш омадед. раҳмат, саломат бошед. хуб, мавзӯе ки имрӯз дар барнома пайгирӣ мекунем, мавзӯи асосӣ ин таъсири телефонҳои мобилӣ ва бозиҳои компютерӣ ба ҳолати равонӣ ва хислату рафтори кӯдакону наврасон аст. дар оғоз мехостем фаҳмем ки аз нигоҳи равонӣ шумо таъсири телефонҳои мобилӣ ва бозиҳои компютериро ба хислату рафтори кӯдакон ва умуман ҳолати равонӣ онҳо чӣ гуна арзёбӣ мекунед? дар илми психология кӯдак аз ҳамада яъне ки роли аввалин дараҷара дар назди волидайн ин таълиму тарбияи ӯ ба ҳисоб меравад ва илми психология исбот кардааст ки бозиҳо гуногун мешаванд ва бозиҳои компютери ва телефонҳои мобилӣ бевосита метавонанд ба майнаи сари инсон, ба хотира, ба тафаккур ва диққатнокии кӯдак таъсири худашро аз ҳама ҷиҳат расонанд. барои бартараф кардани инҳо мо метавонем беназорат нагузорем кӯдаконро ва онҳо дар боғчаҳои кӯдакона, яъне ки таълим ва ба тарбия фаро гирифта шаванд ва дар вақтҳое ки вайҳо дар хона ҳастанд, мо метавонем аз муҳит истифода барем ки бозиҳои гузаронида мешаванд дар майдончаҳои кӯдакона, ки масалан медаванд ба якдигаришон бозиҳои рафиқона сурат мегирад. ин аз ҳама ҷиҳат кӯдака каме ҳам боша аз телефон ва планшету компютер дур мекунад. шумо ҷомеаи имрӯза аҳамият дода бошед, ҳамин интернет ин ҷаҳони беохир аст. ҳатто инсонҳои калон, яъне одамони калонанд метавонанд ки ба як масъалаи ҷиддӣ дар интернет дохил шаванд, аммо ба мавзӯъҳои доманадори он дучор шуда, яъне ки гирифтори ба баъзе бозиҳо даст мезананд. хуб мешуд ки дар байни ҳамин волидайн ки кӯдаконро аз ҳама ҷиҳат вайҳо бевосита нигоҳу бини худашонро, яъне ки онҳоро беназорат нагузоранд. телефон дар илми психология ҳамира ман аз як гуфтаи психолог ҳамин хел хондам ки аз 30 дақиқа зиёд ва бевосита таъсири хича ҳатто ба биноиши чашми кӯдак таъсир расонда метавонад. аз нигоҳи равонӣ ба ҷиҳатҳои протессҳои маърифатӣ аз ҳама ҷиҳат ва зарари худаша ба восита мерасонад. писараке бо номи Одил дар мактаб бо баҳои хубу аъло мехонад. ба ҳамаи саволҳо хуб ҷавоб медиҳад. баъд аз дарс ба хона омада ба ғайр аз вазифаи хонагӣ боз дарсҳои иловагиашро тайёр мекунад. баъди дарсҳояшро тайёр кардан ҷувздони варзишиашро гирифта ба машқи таеквондо меравад. ҳуҷраи Одил пур аз ифтихорномаҳову медалҳо аст. падару модар бошад бо фарзанди худ бисёр мефахранд ки чунин писари аълохон босавод ва қаҳрамон доранд. онҳо ба хулосае омада дар рӯзи зодрӯзаш ба Одил як смартфон тӯҳфа карданд. зодрӯз муборак писарҷон. ана ин бошад тӯҳфаи идонаи ту. ташаккур. Одил смартфонро гирифта бисёр хурсанд мешавад. бале. аз байн рӯзҳо мегузарад. Одил бошад чашм аз смартфони худ намекунад. дар дарсҳо нишастагист ки хобаш мегирад. муаллима ба ӯ савол медиҳад. Одил бошад ҷавоб дода наметавонад. тайёр нестам. дар хона омада каме бо вазифаҳои хонагиаш машғул мешавад. дар ҳамин лаҳза смартфонаш занг мезанад.
одил гӯширо бардошта бо кадом як ҳамсинфаш суҳбат мекунаду вазифаи хонагиро фаромӯш мекунад. ҳатто ба машқи тайквандо низ намеравад. субҳ аз хоб бархеста вазифаи хонагиашро рӯи мизи дарс тайёркуниаш мебинаду ба худ мегӯяд: як рӯз ба дарс наравам, ҳеҷ гап намешудагист. одилҷон, хез аз хобат, вақти мактаб равият шуд писарҷон. дар даруни ҳаммом дар зали машқ ҳангоми хӯрокхӯрӣ дар ҳавлии мактаб дар кӯча дар автобус хулоса дар ҳама ҷо чашм аз смартфони худ намеканад. салом писарҷон. ва алайкум салом падар. вазифаи хонагиятро тайёр кардӣ? ҳозир ками дигар бозӣ кунам, баъдан машғули вазифаи хонагиам мешавам. бисёр хуб. имрӯз роҳбари синфат ба ман занг зад. аз ростӣ? чӣ гуфт? гуфт ки вақтҳои охир писаратон ҳаваси хондан надорад, дар дарсҳо хуб фаъолият намекунад. рӯзи дароз кораш бо телефон бозӣ кардан аст. писарҷон, ман ин смартфонро барои он гирифтам ки омӯхтани илм бароят афзун шавад. масалан чӣ тавр? масалан дар телефони худ ту метавонӣ китобҳои дарсӣ, луғатҳои забони англисӣ ва русиро ҷой кунӣ. оид ба тараққиёти техникаи замонавӣ маълумотҳои нав дошта бошӣ. машқҳои гуногуни тейквандоро биомӯзӣ, мусобиқаҳои ҷаҳониро бинӣ. бо мо доим дар тамос бошӣ то ин ки мо хавотир нашавем писарам. рост мегӯед падар. писарам, ман хубии туро мехоҳам. бозӣ кардан гир, ман зид нестам, лек дар баробари ин ба дарсу машқи худ фаъол бош. хуб шудааст падар. мо ҳамроҳи модарат аз ту бисёр умедҳо дорем писарам. ман ба шумо ваъда медиҳам ки аз имрӯз дарсҳои худро сари вақт иҷро кунам. офарин писарам. ана акнун аз пайи вазифаи хонагият шав. салом рустам. салом одил. ҳей, барои чӣ имшаб телефонат хомӯш буд? зи он қадар ҷолиб нашуд. инстаграм ҳам якчанд паём фиристодам, ҷавоб нанаистӣ. як лаҳза дӯстам, як лаҳза. аз рӯзе ки ман соҳиби смартфон шудам, аз ҳамаи чиз мондам. масалан ба дарсҳо хуб ҷавоб намедиҳам, дар вақти машқ кардан ғолиб мебаромадам, ҳозир бошад мағлуб мешавам. вақти хӯрокрӯи смартфон, вақти дарс сайёркунии смартфон, ҳатто дар ҳамомам чашм аз смартфони худ намекандам. барои ҳамин аз имрӯз дар телефони худ китобҳои дарсии худро ҷо намуда, аз он ҷо маълумотҳои зиёди дарсиро пайдо мекунам. ана вақти дарс ҳам шуд. хез рафтем ба дарс дер накунем. бозиҳои компютерӣ чӣ? бозиҳои компютерӣ дар умум ягон манфиат дорад ба кӯдак? албатта ки агар мо баъзе бозиҳои ролноке ки ба тарбия бахшида шуда бошад, аз ҳар ҷиҳат вай таъсиша мерасонад. вай бозиҳое бошад ки дар вай яъне ки зӯроварӣ бошад, аз ҷиҳати яъне ки танбеҳ дигар чиҳо дида шуда бошад, вай мумкин нест, бояд пешгирӣ карда шавад. ҳатто кӯдак ба ҳамин хел бозиҳо дода шавад, ӯ дигар ба китоб рӯ намеорад, ба таълиму тарбия устод ҳам диққати ҷиддӣ намедиҳад. ҳама вақт ҳушу ёди вай дар ҳамон бозӣ аст. кай дарс ба охир расаду ман рафта бозӣ кунам.
ин аввалин дараҷа вақте ки мо дорем масъулияти падару модар, агар ҳамин фарзандон 5-6 соат дар назди омӯзгор бошад, вай нисфи дигар 18 соат 19 соат вай дар таълиму тарбияи падару модар аст. мо вай бояд ба илмҳои яъне ки замонавӣ машғул кунем. Вай рафта иловагӣ хонад, бигзор ки телефон истифода барад. аз телефон вай забономӯзӣ омӯзаду ба бозиҳои яъне ки хусусияти фаҳшу ваҳшоният дошта даст назанад. аз баъзе ҷиҳатҳо мода кӯмак мекунад, агар мо яъне компютера самаранок истифода барем. аз ҷиҳати дигар он метавонад ки беназоратии мо сабабгори ҳамин хел бозиҳои ролноку дигар чизҳо шуда тавонад. аз нигоҳи равонӣ маслиҳат медодед ки масъулият бояд бар дӯши кӣ бошад? масъулият аввалин дараҷа бояд ба волидайн бошад, чунки поягузори таълиму тарбия аввалан волидайнат, баъд боғчаи бачагон, баъд аз боғчаи бачагон мактаб, баъд аз мактаб донишгоҳ. чунки бузургони мо беҳуда нагуфтанд ки хишти аввал гарниҳад меъмор каҷ, то ба охир меравад девор каҷ. вақте ки мо аз аввал кӯдака бо суханони хуб аз бузургон мисол оварем, аз гузаштагони мо, вақте ки вай таърихи моро медонад, боиси ифтихори мо аст ки кӯдаки мо яъне ки аз бисёр ҷиҳатҳо бартарӣ дорад аз ҳамсолонаш. вақте ки ҳамин хел волидайн тарбия кунад, дар боғчаи бачагон мураббӣ азоб намекашад, дар мактаб ҳам бошад, вай намунаи ибрати дигар ҳамсолонаш шуда метавонад. баъд бо муваффақият мактабро вай хатм карда метавонад. воқеан ин дуруст аст ва бозиҳои компютерӣ ва телефони мобилӣ метавонад ки ба рушди зеҳнии кӯдак таъсир расонад? аз ҳама ҷиҳат метавонад. ҳамин даври синни сесолагӣ ин даври сензитивии нутқ аст дар психологияи синнусолӣ. аввалан вай бар нутқи кӯдак таъсири хича мерасонад. вақте ки кӯдак дар бисёрӣ яъне ки дар коллектив вай бозӣ мекунад, аз ҳама якчи меомӯзад. вақте ки вай ба телефон бозӣ мекунад, ӯ танҳо ба ашёи беҷон бозӣ карда истодааст. мо метавонем ки ба ҷои компютер ба фарзандонамон масалан конструктор тӯҳфа кунем. вай месозад. вай тафаккури предмети аёнира дар амал иҷро мекунад. она дар амал мебинад, диққатнокӣ зиёд мешавад. масалан хонаи мо чӣ гуна бояд сохта шавад. асл хотираи вай қавӣ мешавад. бале, зеҳнаш буро мегардад. вақте ки вай дар ҳамроҳи ҳамсолонашам бозӣ кунад, медонед аз ҳама ҷиҳат вай телефона фаромӯш мекунад. чунки ҳамсолон ҳар як кас барои худаша ақида дорад. ҳар кас сухани худаша мегӯяд. масалан байни онҳо бозӣ сурат мегирад, бозие ки ту калон шавӣ чӣ мешавад. аз ҳар як кадомашон кӯдак як чиз ёд мегирад, як чиз меомӯзад. бале, меомӯзад ва дар оянда вай вақте ки дар боғча аст, ӯ мехоҳад ки масалан як қаҳрамонро дид, мехоҳад ки ба мисли вай қаҳрамон шавад, ақидаҳои онаш навед. вақте ки мо ба вай афсона нақл мекунем, фикри кӯдак боз дигар мешавад. аз ҳама ҷиҳат боз ба дигар тараф мо вай метавонем ки аз телефон барканор кунем. ин телефон аз беназоратии волидайн сурат мегирад. кӯдак вақте ки танҳо монд, вақте вай да ягон пешниҳод накунад, маҷбураш накунад ки ба як коре даст занад, метавонад ки аз бемасъулиятии волидайн ба телефонбозӣ машғул шавад. дигар хонда намехоҳам. вақте ки ба телефон зиёдтар ишқи онҳо, илми онҳо, фикри онҳо фақат дар телефон аст, дар компютер вай планшет боз. чунин ҳолат боз метавонад ки ба бемориҳои вазнинтар оварда расонад дар кӯдак? метавонад. вақте ки агар аз бозиҳои зӯроварӣ зиёд ва фаҳшонияту куштора вай бисёр мединад, и ба ҳолати стресс оварда метавонад. ҳолати стресс дар илми психология як ҳолате аст ки
ва я бартараф кардан ба мушкилиҳо оварда мерасонад. баъзеҳошон камгап мешаванд, баъзе кӯдакон яъне ки одамгурез мешаванд, баъзеҳошон дарсгурез ҳам шида метавонанд, сухани ҳеҷ каса онҳо қабул ҳам карда наметавонанд. аз ҳама ҷиҳат вай зарари худаша расонида метавонад ба насли имрӯзи мо. воқеан ин дуруст аст ва вобаста ба ҳамин мавзӯъ таъсири телефонҳои мобилӣ ва бозиҳои компютерӣ ба кӯдакон наврасон мо андешаи сокинонро низ гирифтем ва ҳоло манзури бинандагон мегардонем ва сипас суҳбатро идома медиҳем. марҳамат. ба андешаи шумо бозиҳои компютерӣ ва машғул шудани кӯдакони наврасон бештар бо телефони мобилӣ ин ягон манфиат дорад ба онҳо? залалу раис кори мисол падару модар як контрол бигиранд ки нараванд бози компютер бозӣ накунанд, ҳай нигоҳбиншон кунанд. чӣ зарар оварда метавонад чунин бозиҳо ба кӯдакон? ҳай дарс мемонанд, ҳай тарбия мемонанд, ҳай дигар кору бор мемонанд. шумо мушоҳида кардаед дар ҷомеа ҳамин гуна кӯдаконеро ки аз телефонҳои мобилӣ ва бозиҳои компютерӣ зарар диданд? не якира надидем, хай ки залал дора. Падару модар оёро нигоҳ кунанд ки мисол дарс китоб бихонанд, мисол машқ кунанд. ба андешаи ман ҳамчун донишҷӯи тиб не ягон фоида ягон бай надорад ба насли наврас, баръакс зарар мерасонад барои саломатии онҳо, ба босира хусусан ва ба асаби онҳо. Асаби кӯдакро бениҳоят монда месозад бозиҳои компютерӣ. бо телефон машғул шудан чӣ? вақте ки кӯдакон наврасон бештари вақти худро бо телефон мегузаронанд. Телефон агар насли наврас онро ба роҳи дуруст истифода баранд, албатта фоидаи зиёд дорад, вале дар ҳангоми дар роҳи нодуруст истифода бурдани онҳо, махсусан ба бозиҳои интернетӣ машғул шудан, ба саҳифаҳои нодуруст кор кардан, ҳама инҳо албатта ки зарар дорад. ба мисли бозиҳои компютерӣ ҳастанд, ҳамаашон ба саломатӣ, ба асаби кӯдакон ҳамаашон зарароваранд. аз нигоҳи шумо чӣ таъсире мерасонад ба ҳолати равонии кӯдакон бозиҳои компютерӣ ва истифодаи барзиёди телефони мобилӣ? вақте ки насли наврас ба бозиҳои компютерӣ машғул мешаванд, хислати онҳо, рафторашон дигар мешавад, танҳоиро дӯст медоранд ва тарзи гапзании онҳо бо падару модар, бо дӯсту рафиқонашон дигар мешавад. яъне онҳо тамоми меҳру муҳаббати худашонро ба ҳамон бозиҳои компютерӣ ба телефони худ мебахшанд. саломат бошед. худи шумо аз телефони мобилӣ чӣ гуна истифода мебаред? ман аз телефони мобилии худам ҳамчун як ҷавон, албатта ҳамчун як донишҷӯи тиб кӯшиш мекунам ки бо самаранок истифода кунам, ба хондани китобҳо машғул шавам ва албатта ки барои яъне ҳамчун аз ихтисоси худам, ба касбҳои худам машғул шавам. дар як рӯз чӣ қадар истифода мебаред аз телефони мобилӣ тахминан? тақрибан 5-6 соат. 5-6 соат бо телефони мобилӣ машғул ҳастед? бале. хуб, бозӣ дорад телефони мобилии шумо? бале. кадом бозиҳо? Free Fire, PUBG, PES, футбол. хуб, ба андешаи худи шумо ин бозиҳо манфиат меоваранд ба рушди зеҳни шумо? ба ман бозии футбол маъқул аст, барои он ки ман танҳо ҳамон футболро бозӣ мекунам, дигараш ба ман маъқул нест. яъне дар телефон бо бозии футбол машғул мешавед? бале. агар шумо дар як рӯз 5-6 соат бо телефон машғул бошед, яъне дар телефон бозии футбол кунед, пас ба бозии футболи ҳақиқӣ кай вақт меёбед? бегаҳтар ман машқ дорум аз соати 4 то соати 6 футболи ҳақиқӣ. хуб, зарари телефони мобилиро эҳсос кардаед шумо? не наке. ҳол не. бозиҳои компютерӣ чӣ? меравед? не, хали коро намекунем. машғул намешавед? чӣ тавсия медиҳед шумо ба кӯдакон наврасон? ман мехоҳам тавсия диҳам ки ҳамин кӯдакон наврасон ба бозиҳое машғул шаванд ки барои онҳо фоида меорад. ба бозие ки дар онҳо зӯроварӣ аст машғул нашаванд. асабои кӯдак вайрон мешавад, нейронҳои асаби кӯдакро вай мекунанд. мавҷ ба кӯдак бисёр хатари вай дорад. асосан ки кӯдакон ба компютер ва ё ба телефон дар як 24 соат мумкин аст ки ҳад 2 соат ё бисёри бисёр 3 соат машғул шаванд. ҳамонро ҳам дар бозӣ не. ягон видео бошад, ягон вай таълимӣ бошад, тарбияи вай бошад, тамошо кардани он дуруст аст. бозиҳои компютерӣ чӣ? вақте ки баъзе аз кӯдаконеро мушоҳида мекунем, ҳатто ки наврасон асосан ҳатто аз дарсҳо гурехта ба марказҳои бозиҳои компютерӣ мераванд. 50-60%, 90% имсол ҳам калон, ҳам кӯдакон, ҳам хурдсолон
бисёри вақти худро дар бозиҳои компютерӣ мегузаронанд, ки он ба онҳо хатари бениҳоят вай дорад. Масалан, таълиму тарбия дар дигар ҷо дар мактабу, аммо онҳо рафта таълимро дар компютер мегиранд. ин ғайриимкон аст, ин номумкин аст. Ин аз ҳисобе ки волидайн назорати ҷиддӣ намекунад. Барои ҳамин бозиҳои компютерӣ мераванд, хатарнок аст, бисёр ба вай зеҳн, асаб зарари ҷиддӣ мерасонад. Вай худро контрол карда наметавонад, асабҳои худро вай карда наметавонад. Аз ҳисоби ҳамин хатари компютерӣ хатари бениҳоят хатарҳои ҷиддӣ ба ҳисоб гирифта мешавад. То чанд қадре ки имконияти худро доранд дар сарфи китоб, дар илм, дар робита ба ҷомеа вай худро гузоранд. ба андешаи шумо бояд чӣ гуна аз интернет, аз телефони мобилӣ ва ё аз компютер истифода баранд, ки ба манфиат бошад? имрӯзҳо асри технология ҳаст, метавонанд ки аз рӯи телефонҳо ба мақсади худ расанд. Телефон ҳам хатараш вазмин, ҳам хатари сабук дорад. мақсад ки аз телефон метавонанд онҳо барномаҳое ки дар вобаста ба илм ҳаст, метавонанд онҳо вай карда таълим ва тарбияи худро дар он омӯзанд. худи шумо зарари телефони мобилиро боре эҳсос кардаед? бале, зарари телефонҳои мобилӣ бар инсон бисёр зарар мерасонад. аз ҷумла мавҷе ки он ҳаст, мақсад вай тамошо мекунед ба чашмро метавонад ки вай кунад. Чашмро, биноиши чашм аз ҳисоби телефон 90% кӯдакон ва наврасони имсолае ки дар ин аср зиндагӣ мекунанд, аз ҳисоби телефон 90%-ашон ба асабҳояшон вай хароб, чашмояшон, зиренаи чашмояшон паст мешавад, ба ғалоғула дӯст намедорад, дигар дар оила сабаби ҷанҷолу вай мешавад. Ин ҳама сабаби телефон аст. телефонро кам истифода кардан ин бисёр чизи хуб аст. ба телефон машғул шудан бояд одам барои ки мавҷе ки ба чашм нарасад, ба вай зарар нарасад, бо танҳо бо либоси сафед ба назди телефон шишта ё дар назди компютер шишта, бо либоси сафед ин хатар камтар ба вуҷуд меояд. ба андешаи шумо бозиҳои компютерӣ ягон манфиат дорад ба кӯдакон наврасон? не, ягон манфиат надоранд, наоборот зарари калон доранд. барои бояд ҳамун бештар фикру андешаро барои ҳамин дарсхонӣ мекунанд. барои ҳамун худи шумо машғул мешавед ба бозиҳои компютерӣ? не, ягон бор нарафтам. бо телефони мобилӣ чӣ зиёд машғул мешавед? бо ҳамун соцсетиҳоро бисёртар, ҳамин инстаграм, ватсап, ҳамун ҷоро истифода мебарам. тамом. зиёд истифода мебаред? рӯзда я ду бор. тавсия медиҳем ки бештар ба ҳам дарсхонӣ машғул шаванд, на ин ки ҳамин бозиҳои компютерӣ. ба ҷои ҳамин телефон як китоб бигиранд, бихонанд. ба андешаи шумо кӣ бояд масъул бошад, ки кӯдакон наврасонро аз ҳамин корҳои беҳуда баргардонанд? масъулият бо дар ӯҳдаи падару модар бошад. албатта дар ин асри технология аст ва бисёртар мо мушоҳида мекунем ки кӯдакон аз телефони мобилӣ зиёд истифода мебаранд ва ин ба рӯҳу равони онҳо хело таъсири ҷиддӣ мерасонад. баъзе вақтҳо худам мушоҳида кардагиам ки кӯдакон вақте ки телефонро зиёд истифода мебаранд, вайҳо дар кӯча, дар ҳама ҷо маълуманд, онҳо танҳоиро интихоб зиёдтар мекунанд ва бо дӯстону бо рафиқони худ он қадар ҳамсӯҳбат намешаванд ва бештари кори онҳо бо телефон аст ва танҳоиро зиёдтар дӯст медоранд. бозиҳои компютерӣ чӣ? ба андешаи шумо ҳамин бозиҳои компютерӣ ягон манфиат дорад ба кӯдакон наврасон? албатта бозиҳои компютерӣ ба кӯдакон хело зарари калон доранд. бозиҳои компютерӣ метавонад хислати онҳоро тағйир диҳад ва ба психологияи онҳо таъсири манфии худро расонад ва инҳо дар бозиҳои компютерӣ омилҳои номатлубе ҳастанд ки ин ба кӯдак хело таъсири зиёд мерасонад ва онҳо ҳатто гуфта ҳам намешавад, вале метавонанд ки ба ҳамин корҳо даст зананд. худи шумо ин ҳолатро мушоҳида кардаед? бале, ман мушоҳида кардам ки кӯдаконе ки зиёдтар телефони мобилиро истифода мебаранд, вайҳо ҳушу фикри вай дигар хел аст. мақсад вайҳо он қадар ба дарсу ин чизҳо таваҷҷӯҳ надоранд ва зиёдтар ба телефон, ҳар ҷое ки раванд телефон бо онҳост. худи шумо чӣ гуна истифода мебаред аз телефони мобилӣ? худам асосан телефони мобилиро барои дарсҳо ва ҳамсӯҳбат шудан бо наздикони худ истифода мебарам. зеро барои дарсҳо маълумотҳои зиёде ки дар сайтҳои интернетӣ ҳастанд ва ҳамон чизҳои заруриро гирифта барои дарсҳои худ истифода мебарам.
ва барои дигарон низ тавсия медиҳам ки вақти беҳудаи худро сарфи телефони мобилӣ накунанд ва ба бозиҳои ки ба фикру андешаҳои инсон таъсири манфии худро мерасонанд машғул нашаванд ва он ҷо ҳастанд барномаҳое ки барои зурҳи зен, барои бақувват кардани майнаи сар аз онҳо истифода баранд. Ва боз як роҳи дигаре ҳаст ки метавонем бо телефони мобилӣ забономӯзӣ худ ба худ кунем, зеро дар он ҷо барномаҳое ҳастанд ки ҳатто ба ягон маркази омӯзишӣ нарафта забони англисӣ, русӣ ва дигар забонҳои хориҷиро аз худ намод. зарар дорад, мақсад барои биноиш зарар дорад, баъд ай хондан мемонанд, мақсад бояд падару модар чӣ кунанд, ай хафои нигоҳбини фарзанду шаванд. Мақсад фарзандони шумо бештари вақти худро мегузаронанд бо телефон? ҳозир ҳамаи фарзанду ҳамихелай, ҳозир дар ҷои фарзандое ки бе телефон бошанд, ҳозир ҳама ҳамихелай, леки падару модар бояд насиҳат кунад ки бештар китоб хонанд. Вокуниши шумо чӣ гуна аст вақте ки аз саҳар то бегоҳ шояд фарзанд ба телефони мобилӣ агар машғул шавад, шумо чӣ вокуниш мекунед? бале монеъ мешавем ки ҳамин корҳоро накунанд, ба китобхонӣ машғул шаванд, ба машқ машғул шаванд, ба дигар корҳо. таъсири манфии он дар он аст ки вақте кӯдакон онро бисёр истифода мебаранд ва бо ҳамроҳӣ вақте онҳо суҳбат мекунӣ худро каме дигаргун ҳис мекунанд, худро мисли дар ҳамон бозиҳо ҳис карда, яъне суҳбаташон дигар мешавад, рафторашон дигар мешавад. барои ин дар айни замон касеро гунаҳгор ҳисоб карда намешавад, зеро ҳамаи кӯдакон онро истифода мебаранд. Вақте ки кӯдак мебинад ки дигар кӯдаконро истифода мебаранд, албатта ӯ ҳам мехоҳад ва бисёртар ҳамин модаронашон ба онҳо барои оромишашон медиҳанд, яъне вақти телефонро медиҳанд, онҳо яъне инҷиқиро бас мекунанд. фикр мекунам замона ҳамихел шудааст, ҳозир ҳеҷ касро гунаҳгор карда намешавад. пас чӣ гуна бояд истифода баранд? истифода баранд, набаранд не, дорад хеле чизҳои хуб дорад, истифода баранд, кам истифода баранд. мақсад ягон филми тасвирӣ тамошо кунанд вале бозиҳоро кам кунанд. бозиҳо хеле метарсанд. ман шахсан худам 18 сола ҳастам, метарсам аз он бозиҳо, ҳангоми куштори одамҳо ва ё ҳамин хел ҳодисаҳо. худи шумо чӣ гуна истифода мебаред телефони мобилиро? ман ки амин вай ҳастам, аз шабакаи интернетӣ WhatsApp истифода мебарам, барои ҳамкурсонам мо пахш мекунам, яъне лексияҳоро ё ки ягон корҳои мустақилона ки ба мо медиҳанд, аммо ба ҳадди имкон кам истифода мебарам. тарбия кори бузург аст, зеро он тақдири инсонро ҳал мекунад. бинандагони гиромӣ, барномаи масири тарбияро идома медиҳем ва ин ҷо дар тӯли ҳафта ки саволҳо аз ҷониби бинандагон низ ба мо ирсол гардидааст ба равоншинос пешниҳод мекунем. хуб, саволи аввал шахсе бо ному насаби Шабнами Давлаталӣ аз шаҳри Ҳисор савол кардааст ки фарзандам 8 сола аст ва бештари маврид бо телефони мобилӣ ба бозӣ машғул мешавад. кӯшиш мекунам ки ӯро боз дорам, аммо наметавонам. ин бозиҳо шояд сабаб шудааст ки ӯ шабҳо бо тарс аз хоб бармехезад. аз нигоҳи равонӣ шумо чӣ тавсия медиҳед? сабаби зиёд истифода бурдани баъзе бозиҳое ки ба яъне ки саломатӣ ва ҷисми кӯдакон таъсир мекунад, ин бештар бозиҳои зӯроварӣ аст. дар боло гуфта гузаштем, бозиҳое ки бештар дар онҷо фаҳшу фаҳшоният дида мешавад. масалан, як зӯроварии ҷиддие ки вай кӯдак тасаввур мекунад ки дар роли қаҳрамони ҳамин бозӣ худи вай аст. баъд ин бевосита ба майнаи сари ӯ таъсири худаша мерасонад. вақте ки кӯдак ба хоб меравад, он чизе ки вай бисёр дида буд, ҳамон дар хоби вай пайдо мешавад ва тарсону ҳаросон аз хобаш бедор мешавад. вай тасаввур мекунад ки ӯ дар ҳамин бозӣ қарор дорад. вақте ки аз хоб бедор мешавад, худаша дар муҳити оила мебинад. бисёр ин ҳолат як ҳолати ҳастае ки ҳолати тарс, бо тарс аз хоб бармехезад ва гирья мекунад. бале, ин яъне ки аз ҷиҳати илми психологӣ бигирем, албатта ин дар майнаи сари ӯ ҳамин чиз нақш бастага, чунки майнаи сари инсон ҳамин кӯдак ба мисли як оина пок аст. вақте ки дар вай чизҳои бисёр ҷамъ шуд, вай ҳамон оина васеъ шудан мегирад, пур шудан мегирад. вақте ки кӯдак ба бозӣ бисёр майл рағбат пайдо кард, албатта вай дигар ба дониш
камро меорад. ин сабаб мешавад ки дар хобаш баъд гиря кард. баъзе кӯдакон дар хобашон гиря мекунанд аз тарси зиёд. баъзеҳошон аз хоб мехезанд баъд гиря мекунанд. инҷо ин модар гуфтааст ки ман кӯшиш мекунам аммо пеши роҳ инро гирифта наметавонам, телефонам ҳамеша дар дасти фарзандам аст. хуб ин модар дар мадди аввал бояд чӣ кор кунад, чӣ амалеро иҷро кунад? аввалан модар метавонад ки телефонаша пинҳон кунад, аз код истифода барад ки ҳамон кӯдак ҳамон телефона кодаша наёвад. бурда кӯдакро дар ҳаме гуфтем ягон машғулияте машғул кунад. ҳастаи мо мактабҳои расомӣ дорем, мо мактабҳои мусиқӣ дорем. варзиш ҳамон кӯдака нигоҳ кунад ки ба вай кадом шуғл бештар машғул аст, ба ҳамон ҷо бурда монад. вақти вай ки ҳамин корода машғул шид, аз ҷиҳати ҷисмонӣ бигирем, аз ҷиҳати фикрӣ ҳам бигирем, вақте кӯдак монда шид вай ниёз ба хоб дорад. воқеан яъне аз ин баромеяд ки дар баробари оне ки кӯдак таҳсил мекунад бояд боз машғулиятҳои иловагии дӯстдоштаашро иҷро кунад. вай 5-6 соат дар мактаб вай метавонад ки аз ҳаме дарсҳое мешавад, аз нисфи рӯзӣ дарсҳое мешаванд ки аз қисмати саҳар сурат мегиранд. вақте ки агар писари ин модар саҳархон бошад, метавонад аз нисфи рӯзӣ рафта ба ягон машғулият машғул шавад. аввал фикри кӯдакро фаҳмад ки ба вай чӣ маъқул аст, чӣ машғулиятро дӯст медорад. ҳар як падару модар медонад ки фарзандаш кадом амал ва машғулияте дӯст дошта дорад. ҳамон рафтору гуфтору кирдори вай аҳамият дода бар вай як машғулияти муносибе пайдо кунад. варзиша дӯст дорад, ба варзиш машғул шавад. илма омӯзад, рафта аз ягон фан иловагӣ хонад. санъата бошад, ба мактаби мусиқӣ рафта машқ кунад, ё расомӣ бошад. дилхоҳ машғулият барои худаш иловагӣ дорад. саломат бошед. саволи дигар. хуб ин савол ҳам монанд аст ба саволи қаблӣ. шахсе бо номи абдулҳошим аз шаҳри душанбе савол кардааст ки фарзандам 5 сола аст. ҳамин ки аз кор бармегардам зуд телефонамро гирифта ба он машғул мешавад ва ҳамин ки телефонамро аз дасташ гирифтанӣ шавам ба ғазаб меояд ва гирья мекунад. аз нигоҳи равонӣ дар чунин маврид ман бояд чӣ гуна рафтор кунам? аввалан хатогӣ маҳз дар байни волидайн аст ки мо кӯдака аз як ҷиҳат баъзе ҳолатҳое мешавад ки кӯдак инҷиқ мешавад, мо худамон ба вай телефон пешниҳод мекунем. ман инро гир бозӣ кун, хомӯш ист. ин сабабе мешавад ки кӯдак ба он шавқи андозаи зиёд мекунад ба телефон. он чизҳоере ки вай дар ҳаёт намебинад, онро дар телефон мебинад. агар хуб мешуд ҳамаи бародари мо кӯдакаша ба боғчаи бачагон мебур, бар як машғулияте онро машғул мекард ки каме ҳам бошад вай телефон аз ёди худаш мебарад. вақте ки кӯдак дар боғча тарбия мегирад, вай ба коллектив яъне тарбия мегирад, ҳамроҳи ҳамсолона одат мекунад. дар он ҷо бисёр машғулиятҳои бозӣ мегзаронад, машғулиятҳои дилхоҳфам барои худаш машғулиятҳои шавқовар дорад. вақте вай ба бозӣ машғул шид, рӯҳана ҷисман фикрронӣ вай дигар мешавад. каме ҳам бошад худаш аз телефон дур мекунад. хуб мешуд ки ҳамин падари азиз дигарбора машғули ҳамин телефон фарзандашро надиҳаду бурда ба боғчаи бачагон монад, аз коллектив ва ҳамсолони худа дигар амалҳоро вай ёд гирад. хуб мегӯянд ки кӯдакон тақлидкоранд. шояд ин падару модар доим бо телефон машғул ҳастанд ки кӯдак мебинад ва ё онро такрор мекунад. кӯдак аз ҳама ҷиҳат тақлидкор аст, аз ҳама ҷиҳат. вақте ки мебинад мо чӣ хел рафтор мекунем, вай рафтори мора баъд аз мо тақлид мекунад. ҳатто агар шумо аҳамият дода бошед, психологи машҳури рус Виготский гуфтааст ки бояд омӯзгор дар навбати худ вай актиёр бошад. дар ҳама ҳолат вай хонандаро фаҳмад. ана дар ин ҳолат падару модаран метавонад ки дар ҳамин нақш бозӣ кунад ки кӯдак аз вай гапҳои хуб ёд гирад. мешавад ки мо ба онҳо афсонаҳои тоҷикӣ нақл кунем.
мо бисёр афсонаҳои хуб дорем, афсонаҳои нағз нақл кунем. Мешавад ки ба кӯдак мо бозиҳои конструкторӣ, бозиҳои расомӣ гузаронем. ҳуши ёди кӯдака ба дигар хел бозӣ ҷалб кунем, на ин ки ба телефон додан мо худамон ҳамроҳаш нишаста бозӣ кардан. баъд ин дар оянда ҳам ба саломатӣ вай зарар мерасонад, ҳам ба ҷисман ба вай зарар мерасонад. Поягузори асоси тарбия ин оила аст, баъд боғча ва мактаб. баъзеҳо ҳамаи ина бар дӯши омӯзгор вомегузоранд. ин хато аст. албатта ин хато аст. хубтар мешуд ки падару модарон аз уҳдадориҳои худашон огоҳ мешуданд, аз ҳамин қонунҳо варақгардон мекарданд ки онҳо чӣ вазифадор ҳастанд барои фарзанди худашон. мегузарем ба саволи дигар. зане бо номи Оиша аз шаҳри Кӯлоб савол кардааст ки писари ман дар синфи шашум мехонад, ончунон ба бозиҳои компютерӣ одат кардааст ки ҳатто аз дарс гурехта ба маркази бозиҳои компютерӣ меравад. чанд маротиба кӯшиш кардам ки ба ин кори фарзандам монеъ шавам, аммо натавонистам. мехостам маслиҳати равоншиносро дар ин бора шунавам. хуб мешуд ҳамин модари мо робитаашро аввалан бо мактаб пурзур мекард. дар дарсҳои муаллимон рафта иштирок мекард, аз аҳволи фарзандаш хабардор мешуд. аз ҷиҳати илми психологӣ назар кунем, ҳамин бозиҳо рӯҳи одама бедор мекунанд. ҳамин насли навраса аз ҳама ҷиҳат ва ё бедор мекунад, кӯдак худаш бедор мешавад, ҳатто ба вай ҳамин дарсани барои ӯ ҷолиб наметавад. аз ҷиҳати қонунӣ назар кунем, ҳамин ба бозиҳои компютерӣ рафтани хонандагони мактаб қатъиян рад карда шудааст. дар қонуни маориф ин аст. вай бевосита падару модар ба ҷавобгарӣ кашида мешавад вақте ки фарзанд ба бозии компютерӣ машғул шавад. хуб мешуд ки ҳамин модари мо савол доданд ба худи мо, бештар бо фарзандаш суҳбатҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронд. рафта аз аҳволи он дар мактаб аз омӯзгороне ки ба вай дилхоҳ фанҳоро дарс мегӯяд пурсон мешуд. вазъи таълиму тарбияи ӯро мефаҳмид, чизи дӯстдоштаи бачаашро мехост. баъд хоҳад ки ҳамин бозиҳо писари он модар камтар рава иштирок кунад, метавонад ки машғулиятҳои баъд аз дарсида иштирок кунад ё дар ягон озмунҳо диққати вай ҷалб кунад, ки дигар аз дарсҳо гурехта ба бозӣ машғул нашад, ба корҳое ки дар оянда барои ӯ заруриянд ба он машғул шавад. саломат бошед. саволи охирон аст. шахсе беибрози номунасаб савол кардааст ки фарзандам 14 сола аст ва таваҷҷӯҳ ба хонданро надорад. қариб ҳамарӯза омӯзгорон ба ман занг зада аз рафтори нодурусти писарам дар мактаб шикоят мекунанд. ӯ дар хона бештари вақти худро бо телефони мобилӣ мегузаронад. ман ҳамчун модар дар чунин ҳолат бояд чӣ кор кунам? ҳозир дар ҳамин замони имрӯзаи мо дилхоҳ кӯдакону ҷавонон ба ҳамин телефони мобилӣ машғуланд. аз як ҷиҳат вай таъсири худаша бевосита мерасонад бар мо, бар насли наврас. баъзеҳо истифода мебаранд самаранок. аз вай чизҳои мехостагишона меомӯзанд, забон меомӯзанд, дониш меомӯзанд, дар бораи дигар давлатҳо маълумот пайдо мекунанд. а баъзеҳо бошанд фақат бозиҳо ва бозиҳое ки умуман дар ҳаёти шахсии онҳо дахл надорад. яъне паҳлӯи манфиро интихоб мекунанд. бале, паҳлӯи манфиро интихоб мекунанд. боз агар ҳамин хел тариқи интернет дигар чизо медан, я аз он чизҳои бархурдор мешаванд ки бори ҳам ӯра дар ҳаёт надида буданд. диққати вайро вай ҷалбкунанда метавонад. ҳатто вай аз ҳамсолонашон онҳо мегурезанд. хоҳиши ба падар модарашон ҳатто суҳбат карда наметавонанд. танҳоиро дӯст медоранд. бисёр танҳоиро дӯст медоранд. ончунон диққати онҳоро ҳамон бозиҳои телефони мобилӣ ба худаш ҷалб карда истодааст ки ҳатто ҳамин гапҳои калонсолон
ва муаллимоне ки ба вай дарс медиҳад ба он кас таъсир наметавона ҳаёти худро дар телефон мебинад шояд. шояд ки ҳамин хел аст ки бисёраш ба телефон дил мебандад. хуб, ин модар гуфтааст ки омӯзгорон ба ӯ занг мезананду аз ин рафтори фарзандаш дар мактаб шикоят мекунанд ки таваҷҷӯҳ ба дарсҳо надорад. модар дар чунин маврид бояд кадом амалро иҷро кунад? модар дар ин ҳолат бояд аввалан ба фарзанди худаш суҳбат гузаронад, чунки вай хонандаи мактаб аст, хубро аз бад фарқ карда метавонад. 14 сола гуфтааст. 14 сола аллакай вай наврасай, айни ба балоғатрасӣ, айни пурҷӯшу хуруши ҷавонӣ ҳаст ки дар ин ҳолат бояд ҳама қувваву қобилияти худашро вай ба дониш машғул шавад, лекин вай ба телефон машғул аст. вай метавонад ки ҳамроҳи омӯзгорон суҳбат гузаронад. модар шояд баъзе омӯзгорон метавонанд ки бо роҳи фаҳмондадиҳӣ бисёр хонандагона аз ҳаме дастрасӣ ба телефони мобилӣ каме ҳам бошад таъсири худашона расонанд, маҷлисҳои синфӣ мегузаронанд, дар мактабҳо маҷлисҳои умумӣ мегузаронанд. ҳамин фаҳмондадиҳо дар мактаб гузаронида мешавад. вақте ки волидайн ба вай телефон харида медиҳад, фикри ёди вая албатта ки падару модар ба телефон равона мекунад. ҳеҷ вақт мактаб намехоҳад ки хонандааш ба як коре даст занад ки номи ҳамон мактаб дохдор шавад. албатта беҳуда абдураҳмони ҷомӣ нагуфтааст ки фарзанд ин аз ҳамада меваи беҳтарин ва ширинтарини мо ҳаст дар ҳаёт. мегӯяд ҳеҷ неъмат беҳтар аз фарзанд нест, ҷуз ба ҷон фарзандро пайванд нест. ҳосил аз фарзанд гардад коми мард, зинда аз фарзанд монад номи мард. мо албатта ки телефона намегӯем ки тамоман истифода набаранд, истифода ба ҳадди андоза истифода баранд, чунки ба биноиши чашми онҳо зарар мерасонад, ба майнаи сараш, ба тафаккураш, ба хотираи вай заиф мекунад. истифода самаранок бурда шавад, аз он илм омӯзанд, аз онҳо тараққиёт омӯзанд, аз телефон пешравӣ омӯзанд. ин боиси ифтихор аст, чунки дар оянда она истифода бурда тавонанд. ҳар як чиз вақте ки андозаи худаша нигаҳ медорад, вай ба одам як ҷаҳони маънавӣ мебахшад, чунки мегӯянд ки андоза нигаҳ дор ки андоза накус, ҳам лоиқи душман асту ҳам лоиқи дӯст. бинандагони гиромӣ, инҷо саволҳо низ вақт низ камтар аст ва саволҳои дигарро ба барномаҳои оянда мемонем, албатта вобаста ба мавзӯъ. бинандагони гиромӣ, шумо низ метавонед саволу дархостҳои худро ба равоншиносони барнома албатта ирсол намоед дар тӯли ҳафта. мо кӯшиш мекунем ки вобаста ба мавзӯъ ҳар як саволи шуморо пешниҳод намоем ва албатта шумо посухи равоншиносонро вобаста ба тарбияи фарзандон шунавед. як саволе дар анҷом мехостем бидиҳем ки барои хубтар шудани хислату рафтори кӯдакони наврасон ва дур кардани онҳо аз омилҳои номатлуб, махсусан ин бозиҳои компютериву баъзе аз амалҳое ки дар телефони мобилӣ анҷом дода мешавад, се ниҳод омӯзгорон, волидайн ва ҷомеа чӣ кор бояд кунанд? аввалан мо бояд ҳамо фарзандро ё насли наврасро ба телефон дастрас, яъне ки дастрасии уна маҳдуд кунем, дар доираи муайян маҳдуд кунем. бигзор ки хонандагон дар мактаб таҳсил кунанд, баъд аз оне ки таҳсил ба охир мерасад, рафта ба дарсҳои иловагӣ ва забономӯзӣ машғул шаванд ё ба дилхоҳ машғулиятҳои оне ки онҳо беандоза ба вай шавқу андозаи зиёд доранд ва дар оянда метавонад ки машғулиятҳо ва он чизое ки он клубҳое ё машғулиятҳое ки берун аз дарсӣ иштирок мекунад, боиси оне мешавад ки вай аз телефон худдорӣ мекунад. каме ҳам бошад вақти худашон
дар муҳит мегузарад. Дар муҳит бигзор ки ба бозиҳои дастаҷамона машғул шаванд ҷавон, масалан ба мисли футбол, волейбол, баскетбол ва дигар бозиҳо метавонанд ки ин бозиҳои дастаҷамона ҳастанд. яъне тарзи ҳаёти солимро интихоб кунад. ба ҳаёти солим ё аз гуфтам кози бисёр тараққиёт рӯ ба пешравӣ ниҳодааст, аз забономӯзиҳо истифода, аз машғулиятҳои фанӣ истифода баранд. он чизе ки орзу доранд дар оянда он шудан мехоҳанд ва ё аз ҳозир бояд кӯшиши худашона яъне ки ба харҷ диҳанд. яъне дар умум бояд волидайн, омӯзгорон ва ҷомеа дар умум як созиши дошта бошанд ки кӯдакон дар роҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва ба роҳи дуруст тарбия ёбанду ба камол расанд. вақте ки кӯдаки мо дар муҳит мебинад ҳама ором бозӣ мекунад, шеър мехонад, вай ҳам мехоҳад ки ба мисли дигарон бошад. ҳатто ҳамин муҳит аз ҳама ҷиҳат рӯҳан, ҷисман, фикран таъсири худашро ба насли наврас ва кӯдак мерасонад. асосгузори тарбия ин оила аст. оила аст, баъд муҳит, ҷомеа. ана ҳамин се ниҳод дар якҷоягӣ метавонанд ки тарбияра бар як ҳадди муайян оварда расонанд. вақте ки фарзанд оила тарбияи хуб гирифт, вай дар муҳит мавқеи худаша пайдо мекунад. дар мактаб ҳам бошад, вай намунаи ибрати дигарон шуда метавонад, агар ки вай дар оила тарбияи солим гирифта бошад. метавонад дар мактаб тарбияи ҳисси дӯст доштани ватан, хештаншиносӣ, ҳисси зебоипарастӣ, ишқу муҳаббат доштан бар ватани азизи худи мо Тоҷикистон дошта бошад ки ин биҳишти рӯи дунё аст. саломат бошед. воқеан бинандагони гиромӣ, фарзандон вақте ба дунё меоянд, онҳо ҳамчун як коғази сафед пок ҳастанд ва ҳар нақше ки дар ин коғаз гузошта мешавад аз ҷониби волидайн, омӯзгор ва ҷомеа аст. ва агар ин нақш хуб бошад, пас оянда метавон як самари хуби онро ҳам падару модар бигирад, ҳам ҷомеа бигирад. бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем ки имрӯз ба саволҳои мо ва бинандагон посух гардонданд равоншинос Фарзонаи Сайфиддин, устоди кафедраи психологияи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. бори дигар хуш омадед. раҳмат, саломат бошед. хуб бинандагони гиромӣ, инҷо барномаи масири тарбия ба анҷом мерасад ва албатта дар барномаҳои оянда мо кӯшиш мекунем ки вобаста ба мавзӯъҳои дигар ки ба хислату рафтори кӯдакону наврасон пайвастагӣ доранд, бо равоншиносон суҳбатҳо анҷом диҳем. шумо низ тавре гуфтем метавонед ки саволҳои худро ба мо ирсол намоед. ҳамеша саломату сарбаланд ва саодатманд бошед. то барномаҳои оянда, хайр.